ассалому алайкум бардоро ва хоҳарои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. имрӯз дар канали Саудутиҷи навори нави мошинҳои фурӯшӣ мемонем. касе навори хона мефораш ки тамошо кунам бардоро ва хоҳарои азиз, дар канали дми мо дар комментария мерен. ҳамун канали дма бардоро силкаша мондагиам, дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мешава. мисол касе хонаҳои фурӯшӣ интереснее, дар ӯ канал бидроен тамошо кунен. касе мисол мошинои фурӯшӣ мефораш тамошо куна, дар ҳамин канал беста. марҳамат тамошо кунен ва як дона лайки бепила биҷиқен бардоро. касе меҳмонен подписатсия кунен. ин рақамҳо барои реклама ягон чӣ дошта бошен модароӣ кунен ва бародарҷонон битонен ҳамин видеои моро дар имо дага сайтҳоятон поделитсия кунен. мо хеле хурсанд мешем. рафтем. бардоро ва хоҳарои азиз, медонам ки бисёрат ай кор омадагиен, бисёрат монда шидагиен. ба ҳамин хотир бардоро як ҷодаи хеле дароз бикашена, ягон чойи кабута ё чойи сиёҳа ё ягон кофе крепкира бизанен ки хоҳатон набара. видеои мо 9 минут ё 10 минутай тамошо кунен то охирша яки ягон мошин мехаренда. якум эълони имрӯзаи мо бардоро Opel хечибекаи соли 1993 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. объёми мотораш 1.6 литр. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин нахаду будай бардоро. то моҳи декабр, то 15 моҳи декабра ҳуҷҷатош 100% будай. мегири мошина ҳай мекунӣ мегарди гуфтагиай. таро дура дар ноҳияи ёвон нархш бардоро ва хоҳарои азиз 17 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда. 17 000 сомон аметина ин мошини хишрака мехарӣ. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълон монад давоми тема. як дуна лайки бепула биҷиқена, касе меҳмонен подписатсия кунен ва касе хонаҳои фурӯшӣ мефораш ки тамошо куна, дар комментария мерен. анамуҷа канали дма закрепит кардагим хонаҳои фурӯшӣ дар ӯ канал мепартом. бидроен тамошо кунен, бовар кунен зури бад омадагиеда ҳамун видеои хонаҳо. бисёре вақт мегӯянд ки ай Россия ягон мошини тенҷ бомон. ба ҳамин хотир бардоро як бародар ҳамин мошина хича мисол суратоша роика через WhatsApp гуфта гамира я реклама ки ин мошин бардоро дар Россия айда короче. Lada Priora солиш 2011 сӯзишвориш бензини холӣ, моторш 1.6 16 клапана, коробка механик, мошин полни шумализатсия кардагӣ буда, задагӣ пусдагӣ надора. моторш соат боре кор мекунад, 4 дал электропакет, навигатор, кондиционер дорад, 4 диска балони дига навай дар тана часпондагӣ буда. мошин чӣ хеле гуфтам бардоро дар Россия, город Балашха. ҳар касе дар Россия бардоро фаҳмид ки ма кадом точкаи Россияра гуфтесам. нархша 250 000 рубл гуфтесай. бовар кунен, састаяни мошина бинен охи ранги куклай. ина номерои телефонаш ҳастай, номерои Россия, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, мошини арзона бихарен. бардоро ва хоҳарои азиз, бахшиш ки овозо кам гирифтесай, барое ки ҳамин морожни хнаканав задам, бовар ки овозо поли маҳкам шидагия. хай бахшиш мепарсам ай ҳамад. хуб, ин мошинам бардоро дар Россия ВАЗ 2107 солиш 2011 сӯзишвориш бензини холӣ, моторш 1.7 литр, коробка механик, мошин губкават кардагӣ будай. вообще пусидагӣ надора, 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷатам доштай. ҳама ҷои мошин 100% гуфтагиай. қарор дорад дар Россия. дар Россия ана ҳамин точкае ки ҳозир Приорара гуфтам ку бардоро, ин ҳамин мошинам ҳамун точка дай короче дар Россия. хуб, нархшай 120 000 рубл гуфтесай. 120 000 рубл. касе дар Россия бардоро мефоратон ки мисол мошини тенҷ бихарен ай Россия, ай дасти бародари хидмон, ин ҳамин номерода занг бизанед. мошин састаяниш хидм дам, бовар кунед, маъқул шид. бардоро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. касе то ҳанҷара тамошо кард, бига ҳова то чорум мошина рафтам короче. тангени боркаша як бародар рӯи кадаби дар WhatsApp. тангени боркаш солиш 2004 сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, коробка механик, пол оборот заводид мешава, просто харидори хидша ждат дорад гуфтагиай мошин. ҳама шароитош бидай. ҳуҷҷатош дмо. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархш бардоро ва хоҳарои азиз 6500 сомонӣ. 6500 сомонӣ. не як бор дига гуфтам ки мақсад 65 000 нашнавенда, мақсад 6500 сомонӣ бо дайнаи бар навистагиам маълумотоша. номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. дар номерои Россияш имо WhatsApp дора. марҳамат, зангават кунед.
бародарҷоно чанд кашид дастгиритон сус буд. Агар касе тамошо кардесен як дона лайки бепула биҷиқен, пул намегираи шумо ва мерседеси фурӯширо тамошо кунед. Нархиш арзонай бовар кунед. Мерседес Бенз C-класс солаш 1996 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. Ана кузовиш седанай, ранги серебриси, объем моториш 2 гуфтагиай, коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регарай. Нарша 30,000 сомонӣ мега. 30,000 сомон бардро Мерседеси 1996. баъд соҳиби ҳамин мошин гуфтагия ки арзонам мешава ва алишам мешава бардро. Хай занг бизанед мепурсен ки ба чӣ алиш мешава. номрои на Тоҷикистон ҳастай, занг бизанед бародарҷоно. бародарҷоно эълон мона давом метем, мегзарем ба як мошини фурӯшӣ. ак насиб боша, ягон сум пун боша, сум ёфтам, насиб бошам хеле мошин мегирам да. хай иншоалло ки мешава, насиб да боша. Toyota Corolla солаш 2006, сӯзишвориш бензини холӣ, кузоваш универсал, чӣ хеле десен? кузоваш универсал, рангиш сафед, объем моториш 1.6 литр, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин в отличное состояние. хай мисол ма русиро қа намедонам бардро, хай хитон фаҳмидем ки чӣ хеле состояние будай. Документош 2 моҳи дигай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғдабдай. нархша 65,000 сомонӣ мега, бо арзона мешидай. номрои телефонаш ҳастай, касе харидорен, занг бизанем бародарҷоно. бародарои азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бисёр вақт ҳамин мошинҳоро бачаҳои ёш, мисол бачаҳое ки ана синни соли хидмат ҳам хеле мошинда қызиқ доранд. ба ҳамин хотир бародаро ҳамин мошинҳо барои хидмонай, барои шумоай. ваз 21099 солаш 2003, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовиш седан, ранги серебриси, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам зури бадай, Opel қати алиш намекунам ша, мақсад ки тенҷи бад будай. касе харидор боша, занг бизанед. ҳамаш 100% гуфтагия моториш карбюратор будай. ина номрош 1299. мошин состояниш хубай, хидматам маъқул шид, қарор дорад дар шаҳри Сор. нархша 8000 сомонӣ мега. 8000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. касе то ҳамҷара тамошо кард, бига акао то ҳаштум мошина тамошо кардам. Дайвонекси камразходай, солаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовиш седанай, ранги сафед, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин мотор кардан дар кор будай. мисол касе устоай ина ин мошина бигира, мотор куна, бовар кунем, бурд мекуна. хай мотор кардан дар кор будай. бародаро хаддавои дига ҷоёш созай гуфтагиай. мошин ховай гуфтагиай. мақсадиш ки айш накардесай, касе харидор боша, ба занг бизанед, илтимос беҳуда занг назанед, ҷои шичай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша даъне бар экран нависагиам чандай? 10,000 бародаро. ина номрои телефонаш, метавонед занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, эълон монад давом метем. лайкора фаромӯш накунед, касе меҳмонем подписатсия кунед ва ҳамин видеоро дар имо дига сайтоятон поделитсия кунед, бо мо хеле хирсан мешем. хоб бародаро каравани фурӯшӣ аёзи айни тарбузи харбуза и мошино гарени дар корай. караванай солаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузоваш универсалай, рангша сини гуфтагия, яъне ки кабутай, объем моториш 1.6 литр, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош то охири сола ҳастай, аккумуляториш навай, балонош нормалния, миёна, яъне ки мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 25,000 сомонӣ мега. солиш 98, бовар кунед, 100% меарзад. мегири мошина, ана кора пеш бурдан мегири, корубори зиндагира. бародарҷоно, эълон монад давом метем. мегзарем ба Volkswagen-ай, мошини Volkswagen Polo, агар хато накунем. солаш 1995 будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хечибе гуфтагия, объем моториш 1.3, ана коробка механик будай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин 100% ягон дард надора, як сола ҳуҷҷат доштай, чихолош навай, газ бензин кор мекунад, газ қатӣ то 100-105 километр мегардай. моториш 1.3, хеле гуфтам бародаро, харидори аниқ боша, занг бизана, илтимос беҳуда занг назанем гуфтагия.
агар касе харидор боша гуфтагия бо арзонам мешава. мақсад мерем мошинаи пеш мебинем бо савдои хубам дора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 18 000 сомонӣ гуфтесай. метавонен занг бизанем бардора 18 000 сомонӣ. бестем ака охири видео омад. гиҷо мерен ака. бардорам трактора тамошо кунем ба гиҷое мерем барем. трактори фурӯшия МТЗ 80 истеҳсоли Беларусия ҳама ҷош заводскои хичай солаш 2008 соати кориш 950 будай. экспортни вариант будай. экспортни вариант рулаш заводскои гидравлик доштай. харидори аниқ боша бо занг бизана бояд чӣ муомила мекунем. қарор дорад дар шаҳри Бухтар номи пешинаш Қурғонтепа. нарх бардоро ва хӯрои азиз 125 000 сомонӣ мега. 125 000 сомон. хай трактора состояниш нави хушроёхи солаш 2008 бовар кунен. касе мисол на барои кори ана замин мегираш кори мисол хоҷагидорӣ хай сумша мебирори охи чӣ хелай. наршам 125 000 мумкин арзон боша. номерои телефонаш ҳастай марҳамат занг бизанед. бардоро ва хоҳрои азиз ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза касе то охири видеоро тамошо кард комментария дар рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден ва агар видео маъқул шуда боша ҳамият дона лайки бепала биҷихена касе меҳмонен подписатсия кунен ва бардоро битонен ҳамин видеои моро дар имо ва дигар сайтҳоятон поделитсия кунен бо зури бад мешава. агар касе хонаҳои фурӯшӣ мисол мефораш ки тамошо кунад дар канали DM мо дар комментария мерен ҳамҷа закрепит кардагим канали DM монад дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мешава. марҳамат бироин тамошо кунед. то видеои оянда худо нигаҳбон tomoshabardoro ва хоҳрои азиз хай.